имрӯз дар шаҳри душанбе шоми бокс таҳти унвони набарди қаҳрамонон бо ширкати мӯҷзанони ду кишвар ӯзбекистон ва тоҷикистон баргузор мешавад. Чун анъана қабл аз рақобатҳо маросими расмии вазнкашӣ ва рӯбарӯи иштирокчиён доир гардид. сабқатҳо аз рӯи 7 вазн сурат мегиранд. Дар ҳар як вазн аз ҳар ду кишвар як намояндагӣ ҳузур дорад. дар вазни 48 килограмм Меҳрон Шафиев аз Тоҷикистон бо Дониёр Бекмуродов аз Ӯзбекистон нерӯ месанҷад. Баҳодур Усмонов дар вазни 63 аз 15 кило бо Муҳаммадалӣ Аҳмадови узбек рақобат мекунад. Довуд Маҳкамов дар вазни 71 кило бо Суҳроб Қаимов вомехӯрад. дар вазни 80 кило Шаҳбоз Нигматуллоев бо Марс Турраев, дар вазни 86 килограмм Парвиз Каримов бо Рустамбек Насриддинов, дар вазнҳои вазнин 91 кило Давлат Болтаев бо Амир Самадов ва ҷамъи 92 килограмм Муҳаммад Аброриддинов бо Муҳаммад Файзуллоев ба ринг мебароянд. ба ҳамин тарз маросими вазнкашӣ бо муваффақият сипарӣ гашт. дар Фарҷом президенти Ассотсиатсияи байналмилалии бокси ҳаваскор Умар Кремлёв аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри мусоидат намудан барои ин мусобиқа миннатдорӣ баён намуда, афзуд ки Тоҷикистон дорои шароити хуби баргузории чунин чорабиниҳо буда, бо дастгирии созмон дар оянда инҷо чандин мусобиқаҳои байналмилалиро мизбонӣ хоҳад кард. раиси Федератсияи бокси Тоҷикистон Комил Мирзоалӣ дар навбати худ меҳмононро ба кишвари мо хушомадед гуфта изҳор дошт, ки ин мусобиқа ба хотири ҳавасмандии мӯжзанон ва рушду нумӯи бокс дар ҷумҳурӣ равона карда шудааст. барои ғолибон $5000 ва барои мағлубшудагон $2500 мукофотпулӣ тақдим карда мешавад. набарди қаҳрамонони Тоҷикистону Ӯзбекистон соати 19 дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии шаҳри Душанбе оғоз мешавад.